ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Мо аз шумо ҷаноби олӣ миннатдории самимӣ баён мекунем. Ташаккур ба шумо барои амали фаврӣ дастгирӣ ва ҳамдардии шумо барои сокинони шаҳраки Кӯлоб. Бо фармони шумо Президенти Халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзи аввал Вазири Ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси вилояти Хатрон дар ин рӯзҳои офатӣ дар бари мардум ҳастанд. Як ҷаҳон ташаккур. Президенти Халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон. мо мардуми шарифи Тоҷикистон аз шумо миннатдор ҳастем. ҳамватанони азиз, гиҷо шидан ба ном ватандӯсто ё ки ба ном ватандӯсто барои дигар миллатҳо шер ҳастанд. Якум шумо дар ягон чӣ дар кор нест. ин рӯзҳои сахтӣ ҳикмат бо мо аст. Як ҷаҳон ташаккур. Як бор дигар такрор мекунам. Просто сахт қарм мекунанд. Барои як мели чӣ мебуроянд? Миллионҳо ҷамъ мекунанд. Барои ватани худ хап ҳастанд. боз такрор мекунам. мо бояд дӯста аз душман фарқ кунем. мардуми шарифи Тоҷикистон, эҳтиромона хоҳиштон мекунам бо сиёсат бошед ва ба ном мухолифи тоҷик касифо мо медонем бояд шумо барои просмотр $1 бояд кор кунем. хомӯш дар як хел оилаҳо мотам аст. имрӯз шумо механдем, лаънат ба шумо. мо мардуми шарифи Тоҷикистон медонем шумо кӣ ҳастед. шумо душманои миллату давлат будем и мемонем. мо мардум як ҷоя шуда зидди шумои касифиё хоҳем бароти хуб буд. як ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.